роҳ ба сӯи мағозаи мастероб. Барои шумо суроғаи мағозаи мастероб ки дар Зарафшон ҷойгир шудагиро нишон медиҳам ҳозир. Дар Зарнисор ҷои таксиҳои Регар мегзарӣ 100 метр меравӣ мағозаи мастероб мешавад. Анамиҷа бинен дар таги домҳои нав мағоза ҷойгир шудагӣ. тамошобинони азиз, и даромадгоҳи мастерокаи мағозаи мастероб дар Зарафшон қарор доштагӣ. салом алейкум дӯстони азиз, қарор дорем дар мағозаи мастероб и борҳои нава бинен ҳама скидка шудаге, аксия рафтистай бо борҳои нав омадаге, посудои новинка, битаваи техникои мелкиш майда, мясорубка, миксер ки занҳо мехоҳен, утюг, параваи утюг. чун ҳамешагӣ медонам ки ҳар як занҳои мо ҳам хали посудоро дӯст медоранд. Анак рафтем тамошо мекунем дӯстони азиз. ҳозир инеҷада хали багемо омадаге, багемои новинка ира бинен чӣ хушрӯай, хали тюлпан дора иҷашта беҳад хушрӯ новинка. баъд ҷада посудое ки предмет қатӣ доранд, мисол 2500 сомон аксия шудагие 3187 сом буд, 2500 шуда. И беҳад предметш бисёра 56 предмет дора, сафеда тамоми чиз дора, беҳад хушрӯи бад духтаро иҷада боинаи 2000 сомон шудага, ирам предметш бисёрай. ман ҳозир бо нишон метиҳам охир посудои фасоншон махқулмши барои шумо. иҷада ҳастани хали сафедое ки нав омадаге, айни намуд духтаро ини намудда бинед чӣ нав омадаи хушрӯай. ё як донаш 13 сомона и нав омадаге. буни хали варени гиракош ҳастай, ба иҷада буни хали тарелкои калонуш ҳастай, бо беҳад калонуш ҳастай, салатницаҳош ҳастай. чанд намучи дора, чойник дора, чойникш 45 сомон, калони хушрӯ духтаро. ана иҷада бо ма бас посудои скидкара нишонтон тиём. аксия рафтиста ина 1700 сомонай и 66 предмет дора духтаро, медоне хали пиёлои калонтар дора, бо пиёлои майда дора, неёш майда таранд бинед чӣ хуша сабука, и фарфори тоза, хали супница дора, барои столикини хали ҳар рӯза хӯрак тайёр мекунен, ҳамаи чизако дора, 56 та предметай. тай дига новинкаи фасони дигара машмода нишон медем духтаро. инаи 1000 сомон беҳад хушрӯ, ира бинед чӣ качестваша необычный як. ай меам бигирем шаймон намешавем, набори беҳад хушрӯай и 32 предмет дора. бисёрай духтаро вариант беҳади беҳад калонай. биёен бо айпеш харидорӣ кунем. мағозаи мастероб номерош дар рӯи экранай, доставкарам доранд. хоҳен биёен айпеш бинен, дар Зарафшон қарор дора. тарелкои новинка омадаге бинен квадрат беҳад хушрӯ, чуркинҷа бисёр мепурсидан духтаро. як донаш 13 сомон, арзон духтаро. и бо хушрӯгира золотисти хали лавакош дора, ҳам необычный фасон мегирад дастархона. 48 сомон, круглиш ҳастай иҷада беҳад вибр калона. ин новинкое ки боғози нишон додам, ина ёш ҳастай, чоркинҷаш ҳастай, дарӯзако барои асарти гирако беҳад вибр калона. биёен харидорӣ кунен. мевагиракам дора, ина ами стили ки нав нишон додам, ина ҳам мевагиракош. иҷа бо ина хали ҳастай духтаро, инаи аксия шудай 960 сомон. ира бинед чӣ хушрӯчай, чашкача 6 та дора, 32 предмет дора, 6 та чашкача дора, 2 та тарелкаи дарозак, ини хали косашкои майда дора, средне барои авқотхӯрӣ, тарелка чанд намуд дора, беҳад ин набори хушрӯай. инаи набора скидка шуда и 66 предмет дошта, ина нархш 2300 сомон. ина вариант бисёр, яъне хали 113 сом шуда. ира бинед чӣ хушрӯай, шапарак дорад духтаро, бинед чанд намудуш ҳастай. иҷада сахарница ҳастай, хали мевагиракош ҳастай, инаиш 48 сомонай аксия шудагиай, бо ина аксия 99 сом. и шишагиай оҳани хушрӯ. ина духтаро кабудшам ҳастай, сери нишон додаги посуда. ина чанд намуд ма барои шумо пешкаш кардистам, нишон додам посудои новинкара, беҳад посудои хушрӯ. ҷада пиёлоша бинед золотистиё, ям хушрӯ мегирад дастархона. инаи новинкаҳа, ям хушрӯак, чанд намуд ҳастай, хали пиёла, чини духтаро бо инаи вариантош ҳастай. ина вариантое ки беҳад бо хушрӯча, тарелкаош чоркинҷачаи удобнияк, ина рӯи дастархонда нежнияк, на калон на майда, размер чӣ хеле хоҳен ҳастай ба таби дили шумо. соусница дора, ина аксия шудаи тарелко 25 сомони тарелкаи калонай.
инаи намуд ҳозир нишон додам. ина бо калонош даиҷай штучни мегиред, як комплекти дастархона пур мекунед. чени дили хитон чанд қайки бихоҳед. бо дариҷа инаи намудош астай. неям аксия шуда 2000 сомон 24 предмет дора. ини хали сирх дора, бо кабуд дора. беҳад ирам хушрӯак нежния. то деги омез мехоҳем духтаро. дего ҳастай корчӯҳои нағзи хали ба қувватҳои хушрӯӣ ки оригинални овардиян. корчӯи новинка ира бинед набоша бинед чохшура тамоми намуд дора ба қуввати хушрӯай. бо ин намудчай бо и хелиш астай. чӣ набор штучниам ҳастай. духтаро дегора бинед кастролое ки набор мехосте наборо ҳастай. чанд намуд вариантҳо ҳастай. дегое ки инаи фирмаи туркия эверен 2425 сомон 2160 сомон ё комплект да дохил мешавад. 4 штук 5 штук 8 штук ҳар хела мешавад. хали крышкашам ҳисоб мехӯра. 2362 сом инаи дег. ина иам эверене туркия ревне тигровичка хушрӯай. беҳад вариант бисёра. ина бежвишам аста ё бо комплекта чойник дора мантиварка ҳамаш аста. ина вариантҳо бисёри бад. ина ям туркия ина набори эверен 1950 сом аксия шудаги мраморни. ина ишам беҳад хушрӯай. ишам 1950 ё медони чанда 9 предмет дора духтаро. ина сковородка дора, хали жаровница дора, бо амхали каструлкача дора, майдача бо каструлли калон дора. чанд набор шастаем чандташ дора. духтаро ина бо наборои нав овардиян. сета дора 1111 сом. дего ина чанд расветкош овардагиян. инаи фирмаи зурай mgg. ина каструллои омесам астай. омеса меписем да ҳамиҷа ма фақат мебинем омеса. беҳад хушрӯай комплектош. чанд намуд дора. и чоркунҷоҳош бо ҳастай. сковородка доранд духтаро. тамоми намуди чиза аз инҷо ёфта метонед дастрас карда. багемо 960 сомон ира бинед чӣ хушрӯай. аксия шуда иш 1320 сом. 12 предмет дора багема. ҳама намуди рангош ҳастай. кабуд сафед инаи сафед пасудорам бинед духтаро чӣ хушрӯ. инаи багемара бинед аксия шуда 2440 сом. хеглакош живои хушрӯ метова. ё 12 предмет дора. инаи намудиш бо новинкаи инами намуд ва пасудои нав ки омад меём фақат барои шумо бо скидка аксия шава навор мекунам. сковородкоҳо ҳастай. ина дего дига фирмо ҳастай. кукмара даиҷа ҳастай. мечта ҳастай. фирмое ки российски ба қуввате ки сангш беҳад ба қувватай ай наму дего дора. нархош ҳар хела мешавад духтаро. мисол ина дег 414 сом дора бо юра размери калонташе. 480 сом дора. 378 324 сом ай размер вобастагӣ дора. неки моха сангш ба қувватай ба дараҷаш. ина багимо олодабу ҳастай. хай дегам нема мантупазакои нержавика чанд вариантҳо доранд. омезшам доранд ам фирмаи эверени турки. ина хали бо кукмарои сафеди алюминти доранд. духтаро и столорам фурӯшияй. баъд пасудара бинед чӣ дар болош якта ҳами персонае ки чени ҳамиҷа мумкин иҷа 66 предмет боша. беҳад бисёр хушрӯ зебо ира бинед рангшам беҳад хушрӯ. глакош шукуфтаги аҷоибот. анам хел шумо мекунед пасудора инҷа харидорӣ кунед. дастархонтон анам хел оро диҳем. беҳад хушрӯ. багемошам бинед ё новинкаи багема. янчам ҳастай духтаро. не атласови национальни багемошам аҷоибот хушрӯ. сирхшам ҳастай. фасони баъд мантупазакҳои калонам дошта 650 сум ай фирмаи mrg 450 сума дора бо 550 сума дора. размерушо фарқ дора духтаро. ина бо ин намуд астай 620 сум сони фирмаи хушрӯи нағзи ба қувватайна. чанд намуд ба мисли на эверенам дорам туркиё. ина её замбуракурам бинед духтаро аксия шудай 96 сум. духтаро вибур беҳад бисёрай. багемора бинед. ина багемора бинед. торницора бинед. и комплекти ида дохил меша торницаш. беҳад хушрӯ. чойникчаҳои ҳар хела доранд. бо ина багемода иҷаам ҳастанд. ина олни ҳамаи полко багемои фасон. духтаро
бо ини хеле мантиваркои новинкам хебор бисёр омадаги духтаро нав омада ҳамирӯз ман омадам ина навор кардам биёен ҳамаича дастрас карда метонед чойникчо ба чӣ намуди шумо да маҳкул боша ҳаста ина ира бинед аҷоибот хушрӯ духтаро хушрӯ бо маҳкам мешида хеле мевагиракҳои хушрӯи бад ҳамин стол дар набора бинед набора нишон додам и аҷоибот хушрӯ ира гуфтам ки 1000 сомон шуда ина успед кунем биёем бигирем ки оз бор нав омада баъди ин видеое ки ман мекунам духтаро медонем ки меян харидорӣ мекунанд ина иҷа бо заминдам беҳад бор бисёри бад ина тамоми намуди қандгиракҳо мевагирак ин метонем мевамонем хоҳем хеле қанду мағзу ча замонен аҷоибот хушрӯи бад дар ҷо хай абоям доранд дар доранд дарои беруни хона даруни хона ҳама намуди чиза дида мешавад падлӯи беҳад калонам бо овардиам бинед духтаро я тӯи маъракада кори шуморо осон мекунад паравои утюг аксия шудаги 1000 сомон шуда филипса фирмаи бренда медонен фирмаи бақувват дора иҷада сони ферам беҳтарин фирма ина тифал ина биён харидорӣ кунед наи самсунги бо оригиналуай аксияда 1750 сум шуда сони ферики аҷоибот фирмаи зурай 850 сум шуда ина хушрӯ арзон бисёр омадаги моделаш ина фирмаи блеск иҷа якум даст хучон бора мебиёрам дӯстони азиз дар ин магазин блеск 706 сум ина аксия қатиб чӣ мефора дига да 706 сум микроволновкаи пеша мегиред ина дӯстони азиз пилисосои бергамо филипс самсунг евролюкс фирмое ки нағзан брендвия нархоша на аксия кадаги 1120 сум самсунга и аҷоибот зурай айни ма худам истифода мебарам тамошобинони азиз бо рекомендовать мекунам ина филипс шам зурай бергаморам зурай фирмаи бергамо турецкия хайна вариант беҳад бисёра аксия шудаги евролюксам дар инҷо ин хеле комплектҳои қошуқо ҳаста 276 сом иам скидка шудагиро бинед чӣ хушре ба вазвини ҳаст ки наи качестваш зурай сабукакои простой неста и 345 сом ба 276 сом шуд биёен харидорӣ кунед ина 330 сомашам аста хайна хеле кавлезо чизо дора наборо бисёра вариант беҳад хушрӯ ина ё 110 сом дӯстони азиз резинови ҳастай хеле баночкаҳо барои приправа гирак барои чизо беҳад хушрӯ 25 сомон аксия шудаги ина калонтараш 26 сом полотенцош ина дӯстони азиз рӯ ба рӯш бо чӣ мондаги фасуда мондаги ина полотенцоҳои калоношам астай майдоорам астай беҳад вариант бисёрай духтаро ина фюжеро ҳастай графино ҳастай биёен ай пеш бинед ина бинед хушрӯча чашкачоҳо ҳастай наборо беҳад бисёрай хеле стаканчико барои чойхӯрӣ аксия шуда 25 сомон ина тифалодам аксия рафтистай дӯстони азиз 265 сум тифали дисини фирмаи дисини 280 сум калонай делитран бо новинкошина омадаги ёрам аксия шудаги фирмаи орвика сонифер ҳалей фирмои беҳад нағзай чанд намудшаса фирмои бо тифал доранд вибр калонай бо ин хеле калона овардагиан аксия рафтистай кенвуд ин фирма рахто медонем ки и бренди бадай 435 сум хай чанд намуд тифало ҳастай духтаро евролюксам ҳаст моро овардагиан оба гарм мекунад 30 литр 50 литр 20 литр ира бинед гарма как нигоҳ медора термос буря духтаро ина градусшобо нишон метия беҳад хушрӯ мо дар инҷа духтаро дорем хеле термос скидка шудаги ина аксия рафтистай биёен харидорӣ кунед ҳастаина 165 сум 160 сум 108 сум бинед ина хеле бо термос суткайку мебари хӯрок ягон ҷойна скидка шуда 192 сум калонай вай 2 литр зиёдай вайни хеле барои кӯдако барои мактабравишон аксия шудаги 44 сум обгирако чанд намудаш ҳастай бо ҳастайна чанд намуд утюкаи аксия шудаги духтаро биёин бо ай пеш хитон бубинед миксерои майдако
Евролюкс ина миксер 279 сум, 278 сум, 165 сум, 160 сум. утюкош беҳад бисёр вариантш духтаро паравои утюкам доранд. Дар иҷа миасурубкора пурсида будед, инама миасурубкора барои шумо навор кардам. Аксия шудаи 1136 сум. Инҷа дабо ҳастай Philips Moulinex наи фирмои ба қуввати хушрӯ мепурсидед наи ки ҷойгирем ин ами мастерокда мағозаи мастерокда арзон шудаи 1497 сум. Брендови фирмоҳо ҳастай. Миксерои калон гуфтен духтаро ина Сонифер дунамучай 8,5 литрава иш калонай иш 10 литрай 2000 ваттай ина дунамудай бо майда тарошам ҳастай чанд намуд ҳастай. ина актив шудаги Евролюкс 1470 сомон. ай Евролюкс бо ина намуд ай Евролюкс ҳастай. ина намучам бинен духтаро Бергамоай фирмаи турки 1210 сом шудай. ина намуд бо хеле шастай ки дига стилша чанд намудуш ҳастай. майда тарош ҳам ҳастай. ина духтаро 1000 сумаш ина майдатар 1050 сум. чанд намудуш ҳастай. блендеро ҳастай, смузи кнако ҳастай. ини хеле майдачаҳо ҳастай. смузи тайёр мекунем. хай кафемолка ҳастай. вариант беҳад бисёр духтаро биёин соковыжималка ҳастай 700 сомон. ина нархаш кадомда даркора биёин мағозаи мастерокда. ина бо Moulinex ина фирма ҳастай. ина фирмаи Тифал ҳастай. кухни комбайн 1220 сом. ина глашка духтаро ина глашкои калон 630 сом ба қуввати хушрӯанӣ. иҷо дар сушилкарам ҳастай. контейнер барои кӯдако барои мактаб ягон чӣ бурданш инам оҳанияй ё сутка борян гарма как меиста. ина нархаш иҷа борора хучон мебиёран якм дастай корча тескнак 16 сум. ина 48 сум. инаи ёз бори нав овардагиан барои ҳамаи одам бисёри бад. ина дар иҷа ҳамаи чиз ҳастай дӯстони азиз. корзинкоҳо ҳастай. чанд намуд контейнеро ҳастай. детскини хали косачоҳо ҳастай. наборшай 6 сомонай. беҳад бисёрай вариант духтаро. фақат ман нишон метиём. ина салфетка монако пергаментни монако. баъд иҷода тахтачоҳои бамбукови дорам. беҳад тахтаҳои нағзай ба қувват. айни намучам дорам бинед. ба шоткао тамоми чиз дорам. биёин амиҷа харидорӣ кунед духтаро. хеле қолабако доранд. чӣ қолабе ки шумо даркора айҷа дастрас кардан метонед. бо скидка рафтизай, аксия рафтизай, борои нав омадагия боре ки хучон мебиёранд. иҷа нархи арзон қатӣ барои шумо пешкаш мекунам. ин хеле посудора мепурсидем ами чизо аксия шудай. ина тамоми намуди контейнер ҳастай. ин хеле контейнеро бо ҳастай. дар иҷа швабра ҳастай. швабра барои тирезашӯӣ, барои полшӯӣ вариант беҳад калони бад барои шваброш, барои тирезашӯӣ. ин хеле чанд намуди дига дора. бо дароз доранд. хеле ҷои баландам шакида мешавад. духтаро номерои рӯи экранда муроҷиат кунед. хоҳед намеравен доставкатон мекунам. ба хонатонам мебарам. пластмассови чизо доранд. органайзеро, шкафчико. ина чанд намуд вариантҳо ҳастай. ина комод доранд. ина ранги меги ки чӯбия, ина ки пластмассаи аҷоибот хушрӯ. комодаш 525 сомон. 6 полкача дора. ина сиёҳ даста зард. беҳад вариантош бисёр. ҳамаи чиз доранд. биёен харидорӣ кунед. дар иҷа битаваи техникарам ҳастай. даромади магазинда иҷа дуюм этажда посудоошай. ина хеле бо прозрачни яшико доранд. ин хеле контейнерро дорам барои ягон ҷо ягон чӣ бурдан, ягон пухти пасто намондан.